салом бинандагони арҷманд. имрӯз ҷумъа 3 январ аст ва мо шуморо ба дидани барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ даъват мекунем. хабарнигорони радиои Озодӣ шуморо бо охирин таҳввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳон шинос мекунанд. Инак ба мавзӯъҳои нашр таваҷҷӯҳ кунед. мақомоти Маскав гузориш медиҳанд, ки соли 2024 барои вайрон намудани қоидаи будубош дар Русия шумори рекордии муҳоҷиронро аз ин шаҳр ихроҷ карданд. президенти мунтахаби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Дональд Трамп ҳам ваъда додааст, ки аз аввалин рӯзи раёсатҷумҳурияш муҳоҷирони бесанадро аз кишвар берун хоҳад кард. мо ихроҷро дар таърихи амрико ба сатҳи баландтаринаш мерасонем. интихоби дигаре нест. ва сокинони деҳаи Дарқади ноҳияи Фархор аз саховатмандии соҳибкорони маҳаллӣ мегӯянд, ки роҳи деҳаро бо пули худ месозанд. мисол ина кӯчаҳо ки сивет шавану кӯчаҳо ҳама роҳи дар гузар шава кира намехӯрад. мақомот дар Русия аз шумори рекордии ҳодисаҳои ихроҷи муҳоҷирон аз ҳудуди шаҳри Маскав гузориш доданд. Ба иттилои сарраёсати хадамоти федералии додгоҳҳои пойтахти Русия, дар давоми соли 2024 барои вайрон кардани қоидаи будубош дар ин кишвар танҳо аз шаҳри Маскав 18 000 муҳоҷир ронда шудааст. соли 2023 шумори рондашудаҳо 12 000 нафар буд. аксар муҳоҷирони аз қаламрави пойтахти Русия пешшуда шаҳрвандони Узбекистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон мебошанд. ин нафарон давоми 5 соли баъдӣ ҳақ нахоҳанд дошт ба хоки Русия ворид шаванд. аз қаламрави вилояти Маскав соли 2024 ду баробар бештар назар ба соли аз он пеш, яъне 5100 нафар ронда шудааст. баъди ҳамла ба толори Крокус ва дар анҷоми он асосан гумонбар шудани шаҳрвандони Тоҷикистон, мақомоти Русия таъқибу фишори муҳоҷиронро афзоиш доданд ва ҳазорҳо нафарро берун карданд. созмони амният ва ҳамкории Аврупо гуфтааст, ки гурӯҳи бештар аз 150 нафарии нозирони байналмилалиро барои назорати интихоботи парлумонии Тоҷикистон мефиристад, ки қарор аст баҳори имсол баргузор шавад. дафтари ниҳодҳои демократӣ ва ҳуқуқи инсон рӯзи 31 декабр бо нашри гузорише хабар дода гуфт, ки худи мақомоти Тоҷикистон созмонро барои назорати интихобот даъват намуданд. ҳамкорам Тоҳири Сафар бо матни ин гузориш шинос шуд ва ҳоло бо мо дар студия аст. Тоҳир, назорати интихоботи Тоҷикистон аз тарафи коршиносони байналмилалӣ аз кадом ҷиҳат муҳим буда метавонад? бале хиромон, нозироне ки моҳи март ба Тоҷикистон мераванд, ҷараёни баргузории интихоби вакилони маҷлиси намояндагонро мушоҳида карда, сипас ба он баҳо медиҳанд, ки оё мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ буд ва ё ноодилона ва ғайридемократӣ сурат гирифт. ду коршиноси дафтари ниҳодҳои демократӣ ва ҳуқуқи инсон, ки як шохаи созмони амният ва ҳамкории Аврупо аст, барои омӯзиши шароит ва фазои пеш аз интихобот моҳи декабр ба Тоҷикистон рафтанд ва бо намояндагони комиссиони марказии интихобот, аҳзоби сиёсӣ, ҷомеаи маданӣ ва ҳам дипломатҳои хориҷӣ суҳбат карданд. фазое ки дар гузориш тасвир шудааст ба қавли теъдоде аз мусоҳибони коршиносон барои баргузории интихоботи демокративу шаффофу озоду одилона мусоид нест. айни нигарониҳое ки соли 2020 баъди интихоботҳои раёсати ҷумҳурӣ ва маҷлиси намояндагони Тоҷикистон садо дода буд, дар гузориш омадааст бо гузашти 5 сол аз ин маъракаҳои сиёсӣ ҳукумати Тоҷикистон тавсияҳоеро, ки созмони амният ва ҳамкории Аврупо барои демократӣ сурат гирифтани интихоботҳо дода буд, нодида гирифтааст. тавсияҳои созмон аз ҷумла дар бораи бознигарии қонунҳои интихоботӣ, ҳамоҳангсозии онҳо, ҳуқуқи номзадҳо ва райдиҳандагон, кафолати озодии баён буд, ки ҳукумати Тоҷикистон зоҳиран иҷрои онҳоро нозарур дониставу канор гузоштааст. коршиносони созмони амният ва ҳамкории Аврупо дар бораи фазои сиёсии кишвар дар остонаи интихобот, яъне то имрӯз чӣ гуфтанд? хиромон дар арзёбӣ омадааст боздошти чанде аз афроди шинохта, аз ҷумла Саид Ҷаъфар Усмонзода, раиси собиқи ҳизби демократ, Шокирҷон Ҳакимов, муовини раиси ҳизби социал-демократ, аз мунтақидони камшумори сиёсатҳои ҳукумат ба қавли мусоҳибони коршиносони созмони амният ва ҳамкории Аврупо фазоро барои мубоҳиса дар интихобот тангтар мекунад. фазои матбуот ва аҳволи расонаҳои Тоҷикистон ба гуфтаи коршиносони созмони амният ва ҳамкории Аврупо он гуна нест, ки барои гуногунандешӣ ва интихоби огоҳонаи райдиҳандагон мусоидат кунад.
و طاهر آنگونه که ذکر کردید کارشناسان بین المللی گفتند حکومت تاجیکستان تاکنون توصیه ها برای دموکراتی برگزار شدن انتخابات ها را نادیده گرفتند. پس شاید کسی بگوید که در این حالت چرا باز هم ناظر میفرستند؟ سوال خوب است خیرمان. این نکته هم ذکر شده است و دفتر نهادهای دموکراتی و حقوق انسان تاکنون 8 انتخابات تاجیکستان را نظارت کرده است و خلاصه ناظرانش هم این بوده است که کارزارهای مهم سیاسی تاجیکستان مطابق با معیارهای بین المللی و دموکراتی و شفاف صورت نگرفتند. با وجود این همه ظاهرا اعضای جامعه شهروندی تاجیکستان گفتند که نظارت انتخابات آینده از طرف کارشناسان بین المللی مهم است، چون آگاهی مردم را درباره اهمیت انتخابات و حضور شهروندان را بالا میبرد. از این روز سازمان امنیت و همکاری اروپا تصمیم گرفته است که 20 ناظری دراز مدت و 150 ناظری کوتاه مدت را فقط برای مشاهده جریان انتخابات به تاجیکستان بفرستد. تشکر. همکارم طاهری سفر درباره ارزیابی کارشناسان بین المللی از فضای سیاسی تاجیکستان در آستانه انتخابات پارلمانی ماه مارت صحبت می‌کرد. و در امریکا تحقیق 2 حمله پرقربانی در شهرهای نیو اورلئانس و لاس وگاس دوام دارد که در اولی سرباز سابق امریکایی شمس‌الدین جبار کمش 15 نفر را کشته، در دویمش سرباز متیو لیولزبرگر دست به خودکشی زده است. جبار در شهر نیو اورلئانس در اولین ساعت‌های سال نو 2025 ماشین بارکش را به طرف مردم روانه کرده کمش 15 کس را به هلاکت رسانید. لیولزبرگر باشد کمی بعد از آن سوار ماشین سایبر ترک بود که در نزد مهمانسرای ترامپ در شهر لاس وگاس منفجر شده آتش گرفت. رسانه‌های آمریکایی یادآور شدند که جبار و لیولزبرگر زمان در یک پایگاه نظامی ایفای وظیفه کردند. هر دو هم مدت در صف نیروهای آمریکایی به افغانستان همسفر بر شده بودند، ولی اداره کشف آمریکا یا خود FBI اصرار می‌ورزد که میان این دو حادثه ربطی وجود ندارد. ضمناً لیولزبرگر که نزد مهمانخانه پرزیدنت منتخب دونالد ترامپ در لاس وگاس سوار ماشین سایبر ترک خودکشی کرد، در تاجیکستان هم در هیئت نیروهای آمریکایی خدمت کرده بوده است. تحقیق این حادثه دوام دارد. در همین حال خود ترامپ که قرار است 20 ینور در مقام پرزیدنتی کارش را شروع کند، حادثه حمله در نیو اورلئانس را محکوم و بار دیگر انگشت اتهام را به مسئله افراطگرایی و مهاجران بلند کرد. او گفته است کارش را در مقام پرزیدنتی از رسیدگی به مسائل مهاجرت شروع می کند. خبرنگاران صدای آمریکا تلاش کردند استراتژی مهاجرت ترامپ را آشکار کنند و حالا این گزارش را زرانگیزی نوروزشاه تقدیم می کند. دونالد ترامپ در معرکه انتخاباتیش وعده داد که نظارت در مرز سخت‌تر و بازداشت و اخراج مهاجران بی‌سند بیشتر می شود. ما اخراج را در تاریخ امریکا به سطح بلندترینش می رسانیم. انتخاب دیگری نیست. انتخاب دیگر نداریم چون که چنین حال برای هیچ کشور موافق نیست. در میان تدبیرهای احتمالی افزایش شمار بازداشتگاه‌ها و بازگشت به سیاستی با نام در مکزیک بمانید می باشند. این برنامه بررسی پرونده مهاجران را زمان پیش بینی می کند که خودشان در مکزیک بمانند. ترامپ تام هومن را مسئول این سیاست نامیدنی است. در اوج بحران عظیمترین مهاجرت در این کشور، عملیات عمومی اخراج براه مانده می شود. برخی از کارشناسان ساحه مهاجرت میگویند مهاجران دلسرد شده امنیت جمعیتی کاهش می‌یابد. مهاجران نظر به آمریکایی‌های بومی درباره جنایت به پلیس بیشتر خبر می‌دهند، ولی تحقیقات بسیار وقت نشان داده است که افزایش فعالیت بی‌نظم ساختارهای قدرتی می‌تواند میل آنها را برای گزارش دادن درباره جنایت در میان مهاجران کم کند. حالا اگر مهاجران قانون شکنی نکردند تا زمانی انجام بررسی عریضه‌شان در آزادی میمانند.
вале дар оянда эҳтимолан то содир шудани қарор онҳоро дар боздошт нигаҳ медоранд. ихроҷи оммавӣ таваҷҷӯҳро аз мубориза бо ҷинояткорони ҷиддӣ дур мебарад. дар давраи маъмурияти пешини Трамп талабот оид ба ҷиноятҳои сангин дуюмдараҷа шуд ва идораи муҳоҷират ҳабси афроди ҷиноятнокардаро 2 баробар зиёд кард. Трамп гуфт рӯзи аввали корашро 20 январ бо масъалаи муҳоҷират оғоз мекунад. дар як деҳаи назди марзии Тоҷикистон бо Афғонистон сокинони маҳаллӣ бо ёрии соҳибкорон аз паи ҳалли мушкили рақами 1 ин рӯсто шуданд. дастаҷамона роҳи хароби деҳаро ки қитъае аз роҳи байналмилалии пайвандгар бо Афғонистон мебошад бунёд мекунанд. роҳи нав зиндагиву ҳаракати садҳо сокини деҳаро осон хоҳад кард. маҳмудҷон раҳматзода аз корҳои сохтмони роҳ гузориш медиҳад. мардуми деҳаи дарқади ноҳияи фархор дар ин ҷо бо ҳашар роҳ месозанд. 1 сол қабл роҳи ин деҳаи ҳаммарз бо Афғонистон ба як харобазор шабоҳат дошт. дар фасли барфу борон истифода аз ин роҳ барои аксари сокинон мушкилоти зиёд эҷод мекард. соҳибкорони маҳаллӣ тасмим гирифтанд ки роҳро бояд таъмир кунанд. бо ин ният сокинон низ ҳамроҳи соҳибкорон барои бозсозии роҳ ҳамроҳ шуданд. ҷавоное ҳаста ки бисёр дастгирӣ мекунад. яки кор тохане ҳамаи кор дод чуноне ки мазор муносиб кардем технологияша маҳкам кардем. тамоми корҳое ки дар ҷомеаи мо мешаванд ами маҳаллаи мо да мешавад дастгирии ҳамин ҷавонмардои қишлоқае. аз ин роҳ сокинони 3 деҳаи дигари ҷамоати Дарқад низ истифода мебаранд. як тарафи роҳ ҷӯйбор ва дар тарафи дигараш пиёдароҳ сохта мешавад. ҳангоми нақшагирӣ тасмим гирифта шуд ки роҳ бояд ба сатҳи байналмилалӣ ҷавобгӯ бошад. ин 1 километр бурумади райони ноҳиямон то буруманди Дарқад син Дарқад муна 1 километр иҷода 1 километр дига байни қишлоқ бо пиёдагард ҳамаш қоид дави замонавӣ ана чароғак 2 ҷо мондем сераҳаи калон да мондем пеши мактаб да мондем барои талабагон ки бехайф шаванд. ҳоло дар сероҳаи даромадгоҳи деҳа ва назди мактаб чароғакҳо насб карда шудаанд. ин ҷо аввалин деҳаест ки барои таъмини бехатарии рафту омад чунин чораҳо андешида шудааст. хонаводаҳое ки дар лаби роҳ қарор доштанд деворҳояшонро барои кушодани роҳ тахриб кардаанд. барои халқ ободонӣ шавад. мисол ина кӯчаҳо ки сивед шавану кӯчаҳо ҳама роҳи дар гузар шавад кира намефурад. вақтое буд ки то пойлиш мекардем дар лои чал мегузаштем. оҳиста оҳиста омада бо маданията камтар ки дайров кардем бо патинка пӯшидем бо мӯза пӯшидем. ин оли бо роҳҳоро васеъ кардан роҳҳоро асфалт мекунанд ояндааш бо назм мешавад. ҷамоати Дарқад дар фархор бо вулусволии Дарқади Афғонистон марзи муштарак дорад. дар деҳаи Дарқад 800 хонавода бо 6000 аҳолӣ зиндагӣ мекунад. соли 2008 аз маркази шаҳрак то баромадгоҳи Дарқад роҳ бозсозӣ шуда буд. аммо аз он вақт то кунун роҳ таъмири дигареро надида буд. ҳоло соҳибкорон ва сокинон ният доранд ки роҳро боз ҳам беҳтар таъмир кунанд. ин роҳ ба гуфтаи сокинон аз насби чароғакҳо то дурбини назоратиро дар бар мегирад. маҳмудҷон раҳматзода, озодӣ, аз деҳаи Дарқади ноҳияи фархор. кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон гуфт субҳи имрӯз 3 январ дар ҳудуди деҳаи ригувеси ҷамоати сучони ноҳияи Шуғнон Тарма ва Ярч фаромад. касе осеб надидааст. ин макон қитъаи шоҳроҳи Душанбе Хорух Мурғоб мебошад. дар натиҷа ин қитъаи роҳро муваққатан бастанд. хадамоти ёрии изтирорӣ дар ноҳияи Шуғнон роҳро тоза мекунад. айни замон мақомоти кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ сокинони маҳаллӣ ва инчунин мусофиронро огоҳ карданд ки хатари фаромадани тарма ва сангпораҳо то 2 рӯзи дигар боқӣ мемонад ва мардум бояд эҳтиёткор бошанд. бо таманнуи ин ки хонаҳои шумо дар ин фасли сардӣ гарму чароғон бошад, барномаро ба охир мерасонем. ташаккур барои ҳамроҳиятон. хабару гузоришҳои бештарро дар бораи ҳодисаҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон ҳамеша метавонед дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои радиои Озодӣ дар фейсбуку инстаграм, иксу телеграм, тиктоку ютуб дастрас кунед. худо нигаҳбони шумо.